Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Бародаро дар навор имрӯза ба қачаҳои 6 моҳа 7 моҳа имтариёам ғаноҷинакои 6-7 моҳаам бародаро бази гӯспанд, бази очабача, бази бағыз бародаро, гӯспанд, така, қишқор, илми чизон ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Дастгирии худро фаромӯш накунед. Як дона лайка бародаро биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. Иншоалло мо кӯшиш кардем ки баҳри шумо беҳтарин наворҳо кунем ки ҳамин шумо роҳат кунед. Худо нигаҳбонтон боша. Курси имрӯза дар рӯи экран видеоро то охир тамошо кунед. Бародаро ида зардаш ба қачаай се тегаш ғаноҷинакам 3,5 сомонӣ шумида ида ба қачаи се таг бозор ягон нарх шукар 3200-3300 шукар додагӣ шунест бародаро ида ба қачаай бародаро нархи наво ями хуб бошан 5-6 моҳам бародаро 3,5 шумега 3,200-3,300 бозор хайсас ина бародаро сека така сека 2,5 сомонӣ шумега 1 кило фияга ҷавхар 2,5 сомонӣ бозор чанд карагона нав дровад дакша чикай санаш додагиш нест айдони мазор го савдо мешавад ина бародаро ба қача 4800 сомон шумега 4800 и бозор чанд карака 420 400 бозор кайсанаш додагиш нест яйта инашам камера ки як иш мақл мешавад иш чанд ака иш 4000 савдо 4000 ба қача я нара қача мешида ина бозор чанд кард бозор ҷас то то 3600 3600 бозор кайсанаш додагиш нест яйта хоёш хоёшам бародаро ина бародаро бозора 600 сомонӣ мега бозора 600 гӯспандора чанд мегӯ 600 ира 1600 мега иша 1400 бародаро салом алейкум акаҷон сози тенҷи бозора 600 ва иша 1600 мега иша 1400 иша чанд каяка ира 6 мегам бо савдо шат и мода ё на така ина бародаро 600 сомон такарани ҳарсеш ғаноҷинан 3,5 сомонӣ шумида 3,5 шумида ям тақрибан 7 моҳа на и бозор чандиш кард 3300 мирака уша 3200 уша 3250 сум шкар додагӣ шунест ҳамаша 3,5 мега бародаро нархи наво ина бародаро бозори покистонӣ 2000 сомонӣ шумега бо савдо мешаванд айхади ки покистон 2000 сомон и бозор чандиш карака бозор 1500 сомон шукар додагӣ шунест бародаро покистониён мега қиматан 2000 сомонӣ шумега ҳамаш я нарха 2000 шумега покистониям 2000 ина бародаро ба қача даминашу якта ғаноҷинакай и чанд шидака 3800 3800 ҳамаш бародаро якта ғаноҷина асалниш ба қачаай и бозор чандиш барака бозорда 3400 шукан додагиш нест 3800 сомонӣ шумида 6 моҳа 5 моҳа 6 моҳа 3800 бозорда 34-33 кайсанаши додагиш нест бародаро ина бародаро ё ҳарсеш такан 900 сомонӣ шумида такора 900 сомон бозор чанд шукарака
بزرگ 750 800 اینا برادرها 750 800 کایسان شو دقیقه تو دقیقش نیست ایشا چی اکا 1300 сомонаш мега бозорда 1100 сомшкан додагиш нест қишқора ё қишқор бародаро аймер тамоша мекардем муфамҷа ина бародаро замоҷинон иша чанд гуфтӣ сар чанд шкан сарда 3100 сомонашкан на додагишай иша чи иша 26 иша 2600 кан бародаро сар додагиш нест шумо чандишу мега ака 3500 мешумо мажина 5-6 моҳа бародаро ира чанд гуфтӣ акаҷон 32,200 сомон ғиноҷинака ё ғиноҷина 3200 сомон ина бародаро бузи дугоник буғазай 1200 сомон гуфтӣ ё 1200 сомонаш мегӯям 980 додиш ё 980 сом на савдо шид буғаз 980 сом дугоник буғазай я ҳафта баъд мегам мезоям савдо иёш таканака Unauşam astaka. ишам буғазай ё Taka raftaki ani çanama. ҳа и чанд сумаиш Uramı şaşını mekun. 650 bigi. 600 сомон ё ҳасташ такана ё O sete taka. чанд сумян ёш Yorak pancıya ini çorni ma. ёро 450 мега иша 500 баробар Ne pansadi ini de tayini çorni. ҳа и буғазай ина бародаро дуташ така якташ мода ҳай ё чанди шукаи 550 суми шумега бо савдо мешавад 550 шумега бо савдо мешавад и майда кишанда якай дӯспанда ё 650 сомонаш мешавад 650 и калонош 550 суми ҳо акаҷон ина бародаро такао Taka 600. и 600 калониша 550. сафедаш 550 ҳай неш 500 бародаро бо савдо мешавад нархи така ҳасташ така ё 600 мега иша 550 иша 500